дар ҷаҳони муосир новобаста аз пешрафти илму техника ва рушди соҳаҳои мухталиф дар ҳама давру замон хуруҷи бемориҳои сироятӣ яке аз масъалаҳои муҳим дар саросари ҷаҳон боқӣ мемонад. Бо мақсади пешгирии паҳншавии бемориҳои сироятӣ, хусусан сирояти бемории зарпарвини дараҷаи А, семинар машварати омӯзишии Маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии вилояти Суғд баргузор гардид, ки дар он мудирони шуъбаҳои маориф, сардорони марказҳои назорати давлатии санитарию эпидемиологии шаҳру ноҳияҳо ва роҳбарони муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ ва таҳсилоти миёнаи умумӣ иштирок намуданд. Султон Раҳмонзода, директори Маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии вилояти Суғд қайд намуд, ки бо мақсади пешгирии бемориҳои сироятӣ дар тамоми шаҳру ноҳияҳои вилоят корҳои фаҳмондадиҳу безараргардонӣ аз ҷониби зерсохторҳои ниҳоди давлатӣ идома дорад ва барои расидан ба натиҷаҳои назаррас дар баробари масъулин, ҳамчунин бояд кормандони касбу кору гуногун ва аҳолӣ бо риояи гигиенаи шахсӣ саҳм гузоранд. Зеро бештари бемориҳои сироятӣ ҳамагӣ се роҳи гузаришу паҳншавӣ доранд ва он ҳам бошад об, ҳаво ва ифлосӣ мебошад, ки доир ба он ҳанӯз 1000 сол пеш Абу Алӣ ибни Сино маълумот дода буд. Тахмина Усмонова, муовини директори Маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии вилояти Суғд, дар маърузаи худ қайд намуд, ки барои пешгирии бемориҳои сироятӣ зиёд маҳлулу воситаҳо ҳаст, ки метавон бо он бемории зарпарвини А ва дигар сироятҳоро пешгирӣ намуд. Мутаассифона на ҳама масъулият ҳис карда қоидаҳои гигиениро риоя мекунанд. Дар рафти семинари мазкур нигаронӣ нисбати маорифшони шаҳру ноҳияҳои Исфара, Истиқлол, Айнӣ ва Кӯҳистони маҳҷӯб карда шуд, ки дар ин шаҳру ноҳияҳо масъулин бо муассисаи давлатии безараргардонии худмаблағгузорӣ дар минтақа ягон муассисаи таҳсилоти томактабӣ ва таҳсилоти миёнаи умумӣ шартномаи ҳамкорӣ доир ба безараргардонӣ барои пешгирии бемориҳои сироятӣ надоранд. Дар дигар шаҳру ноҳияҳо низ камбудиҳо дар ин самт мавҷуд аст, ки таҳлилу баррасиро талаб мекунад. вазъи эпидемиологии имрӯза нишон медиҳад, ки ҳарчанд нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта ба 470 ҳодиса зарпарвинҳои намуди А қайд шуда бошад ҳам, лекин рӯз ба рӯз, моҳ ба моҳ нисбат ба моҳи июн ва дар моҳи август нисбат ба моҳи июл аллакай теъдоди баландшавии ин бемориҳо қайд карда шуд. Паҳншавии бемории сироятии зарпарвини намуди А ба 93.7% ба сину соли то 17 сола рост меояд. яъне ки баъди оғози таҳсил дар муассисаҳои таълимӣ, ки асосан ин беморӣ сину соли аз 5 то 17 соларо дар бар мегирад, хатари паҳншавӣ аст. аз машварати имрӯза чанд мақсадҳо, чанд ҳадафҳо, чанд маълумотҳои зарурии вобаста ба пешгирии чунин намуди бемориҳоро амалӣ намудам ва мо кӯшиш мекунем, ки бо мақсади интихоб ва амалӣ намудани тарзи ҳаёти солим ва ки мо дар арифаи соли хониши нав қарор дорем, мо ҳамаҷониба кӯшиш мекунем ва тарзи дурусти ҳаёти солимро бо шогирдон, бо хонандагон, бо толибилмон амалӣ намуда пеш аз ҳама баҳри пешбурди фаъолияти худ саҳми босиғи худро гузошта бошем. дар идомаи семинар машварати омӯзиши Маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии вилояти Суғд бо номайндагони соҳаи маорифи вилоят ҳамчунин маърузаҳо доир ба мавзӯъҳои вобаста ба вазъи санитарӣ дар соҳаи хоҷагии халқ, хусусан маориф шунида шуд. Директори Маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии вилояти Суғд дар идома илова намуд, ки барои пешгирии ин ва дигар намуди сироятҳо дар баробари масъулини соҳаи санитарию эпидемиологӣ ва маркази ташаккули тарзи ҳаёти солим ҳамчунин ҳар нафар бояд масъулият ҳис кунанд, хусусан масъулини соҳаи маориф. اگر آنها با تازگی رعایت کنیم، یعنی با گیگین شخصی ما رعایت کنیم، ما نه تنها با بیماری زرپروینی بلکه با یگان خیلی بیماری ها گرفتار نمیشیم. امروز با ما همه خیلی مینوکه گویا که این دستانی که ما داریم همشون تاپ تازه هستند، لیکن در همین دستان ما امروز قریب 5 میلیون میکروب باکتری هست که در همین جا هست و ما به هر یک نفر گفته میگذاریم که دستمون رو ما باید البته با صابون شوییم. وقتی که ما با صابون نمیشیم، با آب هم تو میشیم، این قدر فایده ندارد، همه میکروب ها نیست نمیشود. به مسئولیت نسبت سالمی خود و جامعه دیده و دانسته به فروش برآوردن محصولات پس‌صفت و به سرتیفیکات، سری وقت نگذاروندن کارهای تمیزکاری با موادهای بی‌ضررگردانی و سری وقت مراجعت نکردن به طبیبان اولیوی یا نزدیکترین مؤسسه تندرستی، پنهان کردن حالت شخصی طبی بلند داشته از کارمندان طب، رعایت نکردن حالت سانیتاری و اپیدمیولوژی در مؤسسه و کارخانه، این خود به مسئولیت نسبت سالمی خود و ملت است، زیرا سرایت سرحد ندارد و هر لحظه میتواند با باد و هوا و آب نیز خروج کند. در انجام سمینار مشورتی مذکور از جانب مسئولین ساحه بهداشت سانیتاری و اپیدمیولوژی ولایت معلومات‌های ضروری در به طرز پیشگیری از بیماری‌ها، عهدهدارهای مسئولین ساحه معارف، همکاری با مرکزهای نظارتی، فراهم آوردن شرایط بهداشتی در مؤسسه‌های تعلیمی، بی‌ضررگردانی پرتوگاه‌ها و دیگر مسائل‌های مبرم به اشتراک داران معلومات داده شد. قدرت‌الله رحمت‌الله، بزرگمرد شاه مالکов، اخبار.